салом азизон, Шалои Гулхоҷа ҳастам ва камтар аз 2.5 соати дигар барномаи хабарии радиои Озодиро пешниҳоди шумо мекунем ва ҳоло мебинем ки дар барнома чӣ мавзӯъро барои шумо хоҳем гуфт. Занозанӣ буд ва ё авбошӣ ва ё мошинони сокинони оддии шаҳри Душанбе чӣ гуноҳ дошт? Рӯзи гузашта полиси шаҳри Душанбе чанд нафареро ки бо чӯбу оҳан дар маҳаллаи Гипразем мусаллаҳ буданд ва баъзе аз онҳо ниқоб доштанд боздошт намуд. Аввал дар фурудгоҳи Екатеринбург ва ҳоло дар фурудгоҳи Хуҷанд ҳамоно даҳҳо нафар аз мусофирони тоҷики чипта ба даст доранд наметавонанд ба Русия ва аз Русия ба Тоҷикистон парвоз кунанд. Метавонем гӯем ки дар навбат фурудгоҳи Душанбе аст. Ва баъд аз он ки марзҳои миёни Тоҷикистону Узбекистон боз шуд ва мардум байни ҳамдигар равою озодона доранд, ҳоло сокинони ду кишвар метавонанд зиндагии ҳамдигарро байни ҳамдигар муқоиса кунанд. Гузориши вижа дорем аз гузаргоҳи назди марзии Саразм ки дар барнома тақдими шумо хоҳем кард. Ҷавонтарин барандаи ҷоизаи сулҳи Нобел Малолай Юсуфзай ки 6 соли пеш аз сӯи Толибон захм бардошта ва аммо зинда монд, бо гузашти 6 сол ба зодгоҳаш Покистон баргашт ва дар он ҷо аз ҳисоби худ мактаб кушод. Пизишкони Бритониё дар робита ба зинда мондани ҷосуси собиқи рус Скрипал ва духтараш чандон хушбин нестанд. Дар айни замон полисияи Бритониё маҳалли заҳролшавии ин ҷосуси собиқи русро эълон кард. Чанд хабар гузориши муҳими дигар низ аст ки баъд аз камтар аз 2.5 соати дигар дар Озоди видео YouTube тақдими шумо мешавад.